ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Шаби гузашта ташкилоти ACA расман турнири ACA 203-ро эълон карданд ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи довталабӣ дар вазни 57 кг байни Аъзам Ғафоров ва Арен Акопян хоҳад шуд. Ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи принсипиалӣ байни Фаридун Одилов ва Даврен Ермеков баргузор мегардад ва боз муҳорибаи дигар варзигари тоҷик Фирдавс Зарипов зидди Холмурод Нурматов. Турнири ACA 203 рӯзи 8 май дар Узбекистон дар шаҳри Тошкент баргузор мегардад ва мо ба ин варзигарони тоҷик омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаҳои дурахшон орзумандем. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Исраил Адесаня эълон карда гуфт ки дар вазни миёна ӯ охирон чемпиони фаъол буд. ҳозир ба вазни миёна назар кунед. Ҳамза Чимаев дар роҳ ба сӯи камарбанд хеле фаъол буд. Ҳама рақибонро шикаст медод. Дар як сол чанд муҳориба мегузаронид ва ҳатто дар як моҳ 2 муҳориба гузаронида буд. Акнун вақте ки ӯ чемпион аст, ман намедонам ки мушкилӣ дар чист, ки ӯ фаъол нест. Оё ӯ мушкилӣ дар виза дорад ё ягон осеб дорад, ман намедонам. Дар пеш ӯро муҳориба интизор аст, лекин охирон чемпиони фаъол дар вазни миёна ма будум. Охирон чемпионе ки ҳама чизро дар байн мемонд. Доимо беҳтаринҳоро ба муҳориба даъват мекард ва ин чизе буд ки одамон қадр намекарданд. Ҳатто худи ман ин чизро қадр намекардам то он даме ки аз дигар ҷониб назар накардам. Ана ҳамон вақт ман фаҳмидам ки бе ман ин варзиш камфаъол ва сустҳаракат шуд. Ин чизе буд ки одамон қадр намекарданд ва шояд ки худи ман низ то охир намефаҳмидам ки чӣ қадар фаъол будам ва чӣ чизҳоро қурбонӣ кардам вақте ки чемпион будам, гуфтааст Адесаня. Хотиррасон мекунам ки Исраил Адесаня муҳорибаи навбатии худро аллакай шаби 28 ба 29 март дар турнири UFC Fight Night зидди Ҷо Пайфер мегузаронад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи UFC ва ҳамдастаи Ислам Махачев Люк Рокхолд гуфт ки фарқият байни Ислам ва Ҳабиб дар чист. онҳо ду одами гуногунанд. Ҳабиб тамоман дигар гуна одам аст, а Ислам бошад дигар гуна одам. оиди малакаҳои онҳо бошад, пас ҳамаамон медонем ки Ислам ҷангори ҳаматарафа сахт аст. ӯ дар стойка хеле сахт аст, а дар гӯштин ва греплинг бошад хатарнок аст. мо пеш аз чемпион шудани Ислам медонистем ки ӯ чемпион мешавад, ҳатто баъди бохташ. ин чизро дар рӯҳан қавӣ будани ӯ ва одамони дар атроф будаи ӯ дида мешуд. аён буд ки ӯро манъ карда намешавад. ана оиди оне ки чӣ гуна ӯ ба вазни ним миёна баромада камарбандро гирифт, ин тамоман ҳайратовар аст, гуфтааст Рокхолд. хотиррасон мекунем ки Люк Рокхолд тӯли чандин сол бо Ҳабиб, Ислам ва дигарон дар зали AKA якҷоя тамрин мекарданд ки ӯ пеш аз Ислам ва Ҳабиб чемпиони UFC шуда буд. варзигари тоҷик Нурулло Алиев шаби гузашта акси тамринҳои худро аз зали Kaizen MMA чоп кард ва аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ аллакай ба Амрико сафар карда тамринҳои худро баъди моҳи Рамазон оғоз кардааст ва шояд ки ба наздикӣ соҳиби муҳориба шавад. айни замон Нурулло дар UFC бебох рафта истодааст ва аз муҳориба ба муҳориба инкишоф ёфта истодааст ки дар охирон муҳорибаи худ малакаҳои зарбазании худро ба ҳамагон нишон дода тавонист. айни замон Алиев рекорди 11-0 дорад ва дар вазни сабуки UFC ки яке аз ҳама вазнҳои машҳур ва конкурентӣ ба ҳисоб меравад баромад мекунад. мо бошем ба Нурулло муваффақият орзумандем ва бесаброна муҳорибаҳои ӯро интизор хоҳем шуд. дар канали мо обуна шавед дӯстон. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.